Пурсон бикардем, хеле устон дар кунди сину мушт задан, ки ҳама кор ай дастмон меояд. Як моҳ шуд, дар ҳамин хона кор кардасиям, чор санга ай раҳ бераҳа карда наметонам. Вой, дидесам, ки чӣ хел хизмат кардесен, чӣ хел меҳнат кардесен. Мебинем. Я пиру кампирани буйгири и гову молу и хеле. Одамои хуб будиям. Биги, ака. Бигири, хай, ягон чи овардана. Ассалому алайкум, бозам хуш омадед. Созем, бобиҷон, тинҷе? Раҳмат, раҳмат, бачам. Дина шир оварда будум тона. Ҳо, дар хотир мон ҳаст. Чел, ҳамон шир маъқул шидак тони ё ки? Оҳо, шири зур буда, қаймоқ доштак, бу хеле болошда. Ҳа, бомаза. Ҳо, бомаза. Ирӯзам шир биёрам тона? Ҳо, биё, меша, биё. Ширам, ширам бомаза, шира мебини. Хуб буд. Шира зиёдтӣ накардай? Не, не, ҳамаша дар ҳами ҳар ди коса бор кардам, боби. Хуб кардӣ, хуб кардӣ. Гуфтико, ҳар касу мувофиқи меҳнаташ. Билоҳи. Косаҳои ширу пеш дондумонем, бачо. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Ошва, ошва. Раҳмат, раҳмат, бобиҷон, раҳмат. Шумо намешине, боби, намехӯре? Аки бачамада ай шир мумкин нест. О, майли, майли. Ай шир намехӯре? Бачам, ошо бихӯрен, ба пагаҳ, ана пагаҳам ами шир биёрум то на мешава? Меша. Меша, зура, меша, боби, ами шир зура, о, ами шир зура, ами шир зура. Бахӯре, бачам. Ака, насиб боши, баъд дир тамом кардан ягон кори дига астая? Оли як кори дига гуфтигам, неки районда. Районда? Я хай, амин чия, охи лепка ин ами абӯйкаши. Хонаи мусфед хуб буда кор. О. О, биё, биё. Чойники чой, дастат насӯз, бачам. Нунам ки. Нунам гарм буда. Адам ҷумошо. Е? Чинҷа, бобиҷон? Е? Ошо, бачам, бигира, ирӯза ками чою нон будай. Охи, ҳамун шира ку меовардӣ, охи ҳамун шир биёр, мешумода. Бачам, шир меовардум тона, шир меовардум тона, ки хармон мурдан.